ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. барномаи иттилоъоти ахбор пешкаши шумо. имрӯз ҷумъа сана 6 августи соли 2021 дар студия бо шумо Карим Юлдашев. сараввал бо сархати хабарҳои имрӯза шинос шавед. эмгузаронӣ бар зидди COVID-19 дар Суғд. сели азим дар Панҷакент. тақсимоти ройгони ниқоб дар шаҳри Хуҷанд. маркази тамос оид ба ковид дубора ба кор шурӯъ намуд. барселона дар австрия дучори бохт шуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба шарҳи хабарҳо. $1 Иёлати Муттаҳидаи Амрико баробар ба 11.32 дирам. €1 баробар ба 13.46 дирам. 10 рубли русӣ бошад баробар ба 1.52 дирам аст. бинандагони азиз, айни ҳол шуморо бо нархҳои миёнаи якчанд маҳсулотҳои ниёзи аввал дар мағозаву бозорҳо ошно мекунем. 1 килограмм гӯшт дар бозору мағозаҳо аз 65 сомонӣ то 75 сомонӣ, 1 килограмм сабзӣ аз 7 то 8 сомонӣ, 1 килограмм картошка аз 3 то 3 сомонию 50 дирам, 1 килограмм пиёз аз 2 то 3 сомонӣ, 1 литр равған аз 25 то 27 сомонӣ, 1 дона тухм 1 сомонӣ ва 1 килограмм бринҷ бошад аз 12 то 14 сомонӣ. шурӯъ аз 28 апрел дар вилояти Суғд маъракаи муҳим оид ба ваксинатсия зидди COVID-19 гузаронида шуд. бо баробари ворид гардидани 6400 адад вояи ваксини AstraZeneca, маркази иммунопрофилактикии вилояти Суғд ва тақсимоти муассисаҳои тиббӣ ҷараён гирифта, тибқи нақша беш аз 35000 нафар иммунизатсия шуданд. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо Телевизиони Азия пешкаши шумо. шурӯъ аз санаи 28 апрел дар вилояти Суғд маъракаи муҳими иммунизатсиякунонии шаҳрвандон бар зидди бемории сироятии нави коронавируси COVID-19 гузаронида шуд. он баробари ворид гардидани 6400 адад вояи AstraZeneca ба маркази иммунопрофилактикии вилояти Суғд ва тақсимоти он ба муассисаҳои тиббӣ ҷараён гирифта, тибқи нақша беш аз 35000 нафар иммунизатсия шуданд. вакцинация дастоварди беҳтарини тандурустӣ мебошад ва ин якта аз роҳҳое ки ҳам пешгирии бемориҳои сироятӣ ва ин камҳарҷ мебошад. пешгирӣ ин беҳтар, чем табобат. дуруст? ва аз рӯи даже иммунизатсия нақшавӣ гирем, мо бар зидди 11 бемории сироятӣ кӯдакҳои эмин мекунем. ҳамон ман худам фикр мекунам ки бояд аз иммунизатсия даст накашам, барои он ки беморӣ хеле вазбин аст, оризаҳош вазбин аст. ҳамон ба як ҳафта ки одам баъд аз иммунизатсия гирифтан барои ҳосил намудани масуният каме нотоб мешавад, таст мекунад, дарди сар мешавад, дарди мушакҳо шавадам, ин хеле хатар нест, чем беморӣ. ба гуфти директори филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғд Ҷаннатой Набиева, ба наздикии ваксини чинии Коронавак вориди вилоят мешавад, аммо он нафароне ки қаблан ваксини AstraZeneca-ро қабул намуда буданд, бояд бо вояи дуюми ҳамон нави ваксина иммунизатсия шаванд. ба саволи самаранокии ваксини AstraZeneca баҳри ҳимояи шаҳрвандон аз бемории сироятии коронавирус чӣ қадар аст ва онҳое ки пас аз сироятёбӣ ба COVID-19 шифо ёфтанд, кай иммунизатсия мешаванд, Ҷаннатой Набиева чунин посух дод. шахсе ки AstraZeneca ваксини ширкати AstraZeneca қабул кард, бояд дуюм вояам ҳамин компания қабул кунад. ким хитоӣ қабул мекунад ва ин хитоӣ қабул мекунад. яъне ки масуният ба пуррагӣ ҳосил мешавад агар ду вояи якта ваксина, як намуди ваксина қабул кунад. ваксина AstraZeneca дар 63% масуният ҳосил мекунад.
шахсоне ки бо беморӣ гирифтор шуданд баъд аз 6 моҳ иммунизатсия пешниҳод карда мешавад, яъне ки вайҳо масъулияти табиӣ пас аз беморӣ ҳосил мешавад. Барои ҳамин ки 6 моҳ метавонанд бе иммунизатсия зиндагӣ кунанд. зимни суҳбат директори филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғд ба мо иброз дошт ки шаҳрвандон набояд аз ваксинзанӣ тарсанд, зеро ягона роҳи халосӣ аз ин вабо иммунизатсия аст. Вале бо вуҷуди ин байни аҳолӣ дар мавриди зарурати ваксин ва таъсири баъди ваксин гуфтугузорҳои гуногун ба вуҷуд омаданд ки сари ин масъала Ҷаннатой Набиева чунин равшанӣ андохт. Вакцина бояд компания AstraZeneca моҳи август ворид шавад ва дуюм марҳилаи одамо даъват мешаванд. Ҳар якта шаҳрванде ки иммунизатсия гузашт даст доштанд ба гувоҳнома додашудагӣ. Ҳамонҷо қайд шудагӣ вои якум санаш кадом серия ин вакцина ва барои дуюм вои қайд кардан ба ҳамин шаҳрвандон бояд бо гувоҳнома бо муассисаҳои тиббӣ муроҷиат мекунанд. Ягон вакцина 100% моё ҳимоя карда наметавонад ва агар ҳозир мо вакцина гирифтагӣ бошиму ва ногоҳ гирифтори беморӣ шавем, мо вая сабук мегузаронем. Барои ҳамин гурӯҳҳои осибпазира даъват кардагӣ будем ба иммунизатсия ки шахсоне ки аз 60 сола сину солашон боло барои он ки бемории вазбинтар ҳамҳо мегузаронанд. фосилаи байни ду эмкунӣ бо ваксини AstraZeneca аз 8 то 12 ҳафта, яъне аз 2 то 3 моҳ пешбинӣ шудааст ва ҳангоми аз муҳлат каме зиёд сипарӣ шудани вақт шаҳрвандон набояд ки ба ташвиш оянд, зеро самаранокии иммуногении ваксина бо риояи фосилаи дарозтар байни вояҳои якуму дуюм ҳамон қадар баландтар мешавад, аммо ашхоси иммунизатсия шуда низ бояд ба қоидаҳои зерин риоя кунад. Вакцина AstraZeneca бояд 2 воя дар бар гирад. Муҳлати фосила байни ду вояҳо ин аз 8 то 12 ҳафта мебошад, яъне ки 2-3 моҳ. Ва мушоҳидаҳо нишон дод ки самаранокӣ ва иммуногении ин ваксина агар фосила дар байни ду воя зиёдтар бошад беҳтар. Роҳи ягона барои пешгирии ин беморӣ иммунизатсия ҳаст. ва лекин гуфтанам дар кор ки ғайр аз иммунизатсия шахсоне ки иммунизатсия гирифтанд бо истифода бурдани ниқоб, риоя кардани масофаи байни одамон бояд риоя кунанд, барои он ки ҳоли мо коллективный иммунитет ба нарасидем. Зиёда аз 95% бояд аҳолӣ дар бар гирифта шавад ки иммунитети коллективӣ ҳосил шавад. Лекин мақсади имрӯзии мо ақаллан 20% аҳолие дар бар гирем бо иммунизатсия. хотиррасон намуд ки тибқи маълумоти расмии вазорати тандурустии кишвар ваксинагирӣ барои ҳамаи аҳолии синни аз 18 сола боло ба ҷуз занони ҳомиладор ва модарони ширхорадор ҳатмӣ буда қабули он комилан ройгон аст. Дар нақша ворид шудани ваксини хитоӣ ҳаст, дар рӯзҳои наздик мумкин ворид шавад ва мо ба шаҳру ноё дастрас карда тақсим мекунем, дастрас мекунем ва иммунизатсия сар мекунем. санаи 20 июл тақрибан соати 15:30 боронҳои пайдарпай дар деҳаи дашти қозии ҷамоати деҳотии ёрии шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд фаромадани селро ба амал оварданд. тибқи маълумоти пешакӣ дар натиҷаи офати табиӣ обу лойқа қисман бинои истиқоматӣ қитъаҳои назди ҳавлигӣ 3 километр роҳи байни деҳаҳо зарар расонид ва боиси талафоти 35 сар чорво гашт. шарҳи ин мавзӯъро ҳамкасбонамон аз телевизиони Симо пешкаши шумо мегардонанд. бар асари боронгариҳои шадиди рӯзи 19 июл дар ҳудуди ҷамоати деҳотии ёрии шаҳри Панҷакент тақрибан соатҳои 17 ва 18 сел омада боиси зарари иқтисодӣ ва талафотҳои ҷонӣ гардид. дар натиҷа дар деҳаи киштудаки ҷамоати деҳотии ёрӣ 12 тан ҷони худро аз даст доданд, гуфта шудааст дар сомонаи Спутник Тоҷикистон. инчунин иттилоъ дода шудааст ки аз рӯи маълумоти Мутриб Шоназаров, афсари калонии Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳри Панҷакент, дар миёни фавтидагон 4 нафар кӯдак низ буданд ки ҷасади 10 нафар санаи 20 июл бо иштироки муовини аввали раиси вилояти Суғд Хол Ҳайдар, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва сардори Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Суғд ба хок супорида шудааст.
و جستجوی 2 تن دیگر ادامه دارد. باید قید نمود که در نتیجه آمدن سیل راههای نقلیاتی خراب گردیده باعث تنبشوی ماشین ها گردید که این از جانب کارمندان کمیته حالتهای فوق‌العاده سریع وقت برطرف گردانیده شد. نفران فوتیده اصلا در چراگاه ها به چراندن چاروا مشغول بوده و جسد ایشان را با چرخبال به دهه آورده و به خاک سپاریدند. اینچنین از روی اطلاع سپوتنیک تاجیکستان در نتیجه آفت طبیعی و آب لایقه قسماً 15 بینای استقامتی قطعه های نزدیحالگی 3 کیلومتر راهی بین دهه ها ضرر دیده باعث تلفات 35 سر چاروای کلونی شاخدار و مالی میده گردیده است. дар асоси дастури ситоди вилоятию шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавируси COVID-19 бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати тандурустии вилояти Соғд аз ҷониби кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Соғд ва маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд ба сокинон ва меҳмонони шаҳри бостонии Хуҷанд ки дар ҳудуди бозори марказии панҷшанбе гаштугузор кору фаъолият мекарданд беш аз 10,000 ниқобҳои тиббии истеҳсоли ватанӣ тақсимот карда шуд. шарҳи ин мавзӯъ аз гузориши ҳамкасбони мо телевизиони Азия пешкаши шумо. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамаи тавсияҳое ки аз тарафи табибон дода шудааст иҷро кунтон. чӣ хеле ки медонтон имрӯзҳо бемории коронавирус ҳаст. бениқоб нагардитон, масофая риоя кунитон. ҳамарӯза аз тарафи кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими 18 шаҳру навоҳии вилояти Суғд чунин корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гузаронида мешавад. инавбат роҳбарият ва масъулини ин марказ ба бозори панҷшанбе омада ба фурӯшандагону харидорон ва сокинон ниқобҳои муҳофизатӣ ва варақаҳои таблиғотиро тақсим карданд. бино ба итлои директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Суғд Зуфнуна Хоҷаева, онҳо барои пешгирии ин бемории сироятӣ ҳамарӯза байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. яъне имрӯз агар ҳар як нафар он тавсияҳое ки аз тарафи табибон дода мешавад на танҳо ба бемориҳои сироятӣ балки ба дигар бемориҳо низ гирифтор намешавад ва ҳар як нафар имрӯз бояд 3 қоидаи тиллоиро албатта риоя кунад. ин яъне тез дастони худро шустан, масофаро риоя кардан на кам аз 1 метр ва албатта бастани ниқоб. имрӯз мо мутаассифона дида истодем ки бисёре аз шаҳрвандон ниқоб намекунанд. вақте ки пештар мо мегуфтем ки ниқоббандед ҳама бо як забон мегуфтанд ки имрӯз дар Тоҷикистон коронавирус нест, барои чӣ ниқоб бандем. мана имрӯз ки дар соати ҷумҳуривӣ ки 21 июн шуда гузашт эълон намуданд ки дар Тоҷикистон коронавирус ба қайд гирифта шуд. аз шумо хоҳиш мекунем ки ана ҳамин бастани ниқоб аз хотир набарояд ки яке аз роҳҳои пешгирӣ мебошад. дар умум аз тарафи кормандони ин марказ имрӯз ба ҳаволи 5000 ниқобҳои муҳофизатӣ ва 2000 дона варақаҳои таблиғотӣ дода шуд. ниқоб ва варақаҳои таблиғотӣ бо дастгирии вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба миқдори муайян дар марказ захира карда шудааст ки аз он ҳамарӯза ба аҳолӣ тақсим карда мешавад. масъулини марказ чунин корҳои фаҳмондадиҳиро бештар дар ҷойҳои серодам аз ҷумла бозору нуқтаҳои савдо ва боғу гулгаштҳо ба роҳ монданд. Зуфнуна Хоҷаева ҳамчунин баҳри пешгирӣ ва эмин мондан аз бемории сироятӣ COVID-19 аҳолиро барои гирифтани ваксина даъват намуд. боз яки дигари аз роҳи пешгирии ин беморӣ ин албатта гузарондани ваксина мебошад ки ҳар як нафар имрӯз бояд ваксина гирад. ҳамагон медонанд ки саломатии ҳар як шахс дар дасти худаш мебошад. агар мо имрӯз ана ҳамин тарзи ҳаёти солимро интихоб кунем, мо ба ягон гуна бемориҳо гирифтор намешавем. хотир расон мешавем ки коронавирус аз шахси бемор ба нафари солим ҳангоми атса задан, фишурдани даст, бӯса кардан ва риоя нашудани масофа мегузарад. аз ин хотир ҳар нафарро зарур аст ки қоидаҳои беҳдоштиро риоя намуда рафтан ба ҷойҳои серодамро маҳдуд кунанд. ҳангоми ба кӯча баромадан ниқоб дошта бошанд. бино ба итлои вазорати тандурустии кишвар дар маҷмӯъ аз санаи 30 апрели соли 2020 то 29 июни соли 2021 дар кишвар 13478 нафар гирифторони сирояти коронавирус ба қайд гирифта шуда, аз ин шумора то санаи зикр шуда 13284 нафар шифо ёфтанд ва бар асари ин беморӣ 90 нафар фавтидаанд.
имрӯзҳо дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд маркази тамос оид ба пешгирии паншавии бемории сироятии COVID-19 дубора фаъолияти шабонарӯзиро ба роҳ монд. Ин иқдом баъди дубора эълон шудани ҳолатҳои сироятёбии шаҳрвандон ба COVID-19 эълон гашта буд оғоз гардид. шарҳи пурраро ҳамкасбони мо аз телевизиони Азия пешкаши шумо мекунанд. Салом алейкум. Маркази тамоси гӯш мекунед? Хуб, суроғи шумо куҷост? Хуб. Шумо бояд маркази саломатӣ ҳамон суроғатон бояд муроҷиат намоед ба духтури оилавӣ. Он кас ба шумо рохат медиҳанд? Панҷум поликлиника. Ман ҳозир рақами номерашон мегӯям 26595 духтур Ниёзова Раъно. инҷо маркази тамоси вилояти Суғд оид ба масъалаҳои COVID-19 аст ки ба саволу дархости сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят доир ба ин беморӣ маълумоти саривақтӣ мерасонад. Марказ пас аз он ки дар кишвар боз коронавирус аз худ дарак дод, 3 рӯз қабл дубора фаъолияташро оғоз кард. аз он сабаб ки муроҷиат ҳоло камтар аст, танҳо 2 оператор мутахассисони соҳаи тиб ба саволҳои муроҷиаткунандагон посух мегӯянд. мувофиқи ҷадвали тасдиқшудаи раёсати тандурустии вилояти Суғд, ҳамарӯза 2 нафарӣ аз муассисаҳои тиббӣ дар маркази тамос навбатдор буда маълумоти заруриро ба сокинон мерасонанд. 19 июля открылась горячая линия по заболеванию COVID-19 в Сагдийской области. Сегодня, согласно графику, дежурю я, доктор-кардиолог из реабилитационного кардиологического центра и из детской больницы. Нас 2 на этой горячей линии. Основные вопросы, значит, цель открытия этого центра – помощь населению, связь, создать хорошую связь между населением и медицинскими центрами, больницами, поликлиниками, чтобы больным было легче и не создавалась паника, и создать такую психологическую помощь населению. В основном звонки по поводу заболевания, повышения температуры, по поводу госпитализации, по поводу приема лекарств. Но мы тут уже связываем с медицинскими центрами, и им оказывается и психологическая, и медицинская помощь. бо дастури раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар раёсати тандурустии вилоят маркази тамоси вилояти Суғд оид ба масъалаҳои COVID-19 аз нав кори худро барқарор кард ки он 24 соат ба тамоми сокинони вилоят хизмат мерасонад. тавассути рақами кӯтоҳи 211 шумо метавонед ба марказ занг зада доир ба ин беморӣ ва дигар мушкилот вобаста ба саломатӣ аз мутахассисони соҳа посух гиред. занг ройгон аст. Фаррух Шокиров, мутахассис оид ба амалисозии лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ дар вилояти Суғд изҳор дошт ки бо мақсади саривақт дастрасӣ доштани аҳолӣ ба хизматрасонии тиббӣ, расонидани иттилооти воқеӣ ба сокинон, оғоз аз моҳи майи соли 2020 мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд маркази тамоси вилоятро оид ба масъалаҳои COVID-19 таъсис дода буд. он вақт шумории ихтиёриён наздик 20 нафарро ташкил медод. аз моҳи январ ба ин сӯ чун муроҷиати шаҳрвандон коҳиш ёфт, марказ кори худро қатъ намуд. 3 рӯз пеш он аз нав ба қабули зангҳо шурӯъ кард. фаъолияти марказ 24 соат дар 2 баст ба роҳ монда шудааст. шаҳрвандон занг задосиянд, ҳозир ба нисбатан камтар, лекин муроҷиат шудааст. дар оянда агар зангҳо зиёд гарданд, мо метавонем операторҳои зиёд кунем, метавонем то 6 то 10 нафар операторҳои ҷалб намоем. ҳамчун дафъаи гузашта 8 нафар операторҳо буданд, ҷалб карда метавонем. маркази тамос шабонарӯз фаъол буда ҳар як нафар метавонад бо рақами кӯтоҳи 211 ё телефони 83422 55450 ва 83422 60865 занг зада дар сурати ба миён омадани зарурат оид ба гирифтани маслиҳат, ташхис, бистаригардонӣ ва мушкилоти саломатии худ бо он тамос гирад. маркази тамоси вилояти Суғд аз ҳамаи шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки қоидаҳои беҳдоштиро ҳамаҷониба риоя намуда нисбати саломатии худ ва атрофиён бетараф набошанд. Я хотела обратиться к населению, чтобы мы берегли свое здоровье, здоровье близких, здоровье своих детей, чтобы мы все носили маски, соблюдали дистанцию. По первым же признакам заболевания обращались в медицинские центры к специалистам. Они занимались самолечением.
дастаи барселона дар бозии дӯстона дучори бохт шуд. вохӯрии дастаҳои барса ва редбул залцбург дар варзишгоҳи редбул арена баргузор шуда бо натиҷаи 2-1 бар суди мизбонон хотима ёфт. дар ин вохӯрӣ голҳои ғолибонро Лукас Сусич ва Бренден Аронсон ба нишон расониданд. ягона туби барсаро Мартин Брейтуит муаллифӣ кард. дар бозии мазкур якчанд футболбозони калидии барса аз ҷумла Месси, Агуэро, Каутиньо ва Дембеле ширкат надоштанд. дар ин бора сомонаи Варзиш ТВ хабар додааст. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. тӯли ин лаҳзао бо шумоён будам ман рови барнома Карим Юлдашев. дар фарҷом бо маълумоти обу ҳаво шинос шавед. хайр, то барномаҳои дигар шоду пирӯз бимонед. пагоҳ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда дар назар аст. ҳарорати ҳаво шабона 15-20 дараҷа ва рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда шуда дар ноҳияҳои алоҳиди кӯҳӣ борон меборад. ҳарорати ҳаво шабона 20-25 дараҷа ва рӯзона 35-40 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво шабона дар водиҳо 22-27 дараҷа ва рӯзона 38-43 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеъ марказ ҳавои камабр ва тағйирёбанда дар назар аст. ҳарорати ҳаво шабона 20-25 дараҷа ва рӯзона 36-41 дараҷа гарм мешавад.